ассалому алайкум дӯстон ва бародарон, ҳамаи шуморо ба канали Автотв хушомадед мегӯям. Шероинар имрӯз 16 августи соли 2024 навор кардем баҳри шумо. Рости гап хонаҳо гирифтагем то ҳатто ки 110 000 сомонӣ нархи наво доранд. Ҳам хеле хонаҳом ҳастаи бародарон. Хонамон Дакҷон аз шаҳри Кӯлоб, шаҳри Душанбе, аз Фархор, ноҳияи Рӯдакӣ, аз Ёвон, Ҳисор, Бохтар, ноҳияи Восеъ, Ваҳдат, ноҳияи Хуросон ва аз ноҳияи Данғарам ҳастаи бародарҷонон. навори имрӯзаон иншоалло ки боварӣ дорам беҳад навори хуб мегзарад. Шумо ҳам метавонед ки мисли ҳам бародаро барои реклама гузоштан ба рақамҳои мо муроҷиат кунед. Як донаи лайкчаи бисман дареғ намедорем бародаро, бизанед дар канал ва касоне ки нав омагиянд подписатсия кунед. Рақамҳои моро диден дӯстон барои реклама. Гапа зиёд намекунам, якум эълонда мегзарем. Ина марҳамат тамошо кунед. Инак эълони якумон чие дӯстон? Эълони якумонро тамошо кунед. Хуб. Хонаи фурӯшии дар ноҳияи Фархор, деҳаи Сомонӣ мега 4 комнатагаи бародаро, хонаоша хахтон дисен чи хел хушрӯ тозак абои зайги, мақсад ягон гап нест. 4 комнатага 10 сотиха бародаро, нархша камон 190 000 сомонӣ мега. Телефонш ҳастай, WhatsApp-аш поёнда ба 550 сар мешава. 4 комнатага мега, калидоруш қати верандашам ҳастай, мақсад дар дарди хона баниам ҳаст ҳатто. ду тараф веранд каги чотка нормально 10 сотиқ заминай акамон 190 000 гуфтасай. Масъалаи оби свет мақсад ягон грамм камбудӣ надора. Наздикишта мактаб, больница, масҷид дора. Аптекам ҳастай. Ҳамин наздикои ҳами хонада. Хона бо ремонти замонавӣ яъне. Ина марҳамат дӯстон ва подписчикони муҳтарам, меҳмонои азиз, агар ки ҳамин хона дар ҳақиқат шумода маъқул шида боша, бирен боз муомила кунед, иншоалло ки ягон сим дига шумода бо арзон мекунам мета. Ҳатман не ки аз номи канали ма якада занг бизанед. Агар занг заданӣ бошед, марҳамат желанитона бибинед. Инак ба эълони деюмон мегзарем. Эълони деюмон чӣ боша? Эълони деюмон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, деҳаи Навобод дӯстон. 3 хонагай 8 сотиқ заминай. Акаман мега 110 000 сомонӣ, майл мега ами аз номи канали ти касе занг мизана, боз муомилаи чотка куна мега ягон суми конкрет ниш мега мақсад. WhatsApp-ша дидесен дар номери ростиш WhatsApp ҳастай, поёнда дастиш номери мегафон дошта 558 қати. Хона мақсад масъалаи оби светш ягон грамм камбудӣ надора. 3 дар хонаи мақсад як трезаи нав бо плюс абоёш қати мете мега. Документ танҳо мега қарори давлатӣ дора. Всё. Хона рости гап коробкай. Агар ки маъқултон боша, бирен бо аз номи канали хидам якада муроҷиат кунен. Иншоалло ки ягон сум дига шумода арзон мекунам мета. Хона паштӣ ҳама тарафаш маҳкам шидагиай. Ина марҳамат дар инҷа як 9 сонияга навор ҳаст. Тамошо кунед. Наворш набудаст дига ҳама қаша дастрас кунед. дар хона дошта. Нетамия охириш не ра. Инак эълони сеюмон бародарҷонон. Эълони сеюмон чие? Эълони сеюмон хонаи фурӯшӣ дар Ҳисорай, маҳаллаи Уртабуз, Шарора. Бовар кунед, агар дар комментариям бисёр нависондан ва дар WhatsApp-ам биромаданд ки ака мақсад аз ҳамин тарафҳои Уртабуз, Шарора ягон хонаи арзон боша, пешкаши мока. Ина гапҳои подписчикон мақсад дар замин нагузоштем. 2 сотиқ заминай, 2 комнатагаи хона, нархша акамон 150 000 сомонега, боз муомила дора, яъне ки савдо. Дами рақамҳои охираш 6688 ба 781 сар мешава. ҳам WhatsApp дора, ҳам дастӣ. Шумо метавонед ки занг бизанед. 2 дар хона, ҳоҷатхонаш ҳаст, душам ҳастай бародаро, аловхона, кухни ва як хонаи дигар. ҷояш ҷудо карагия мега тайёрай. Замин аз 2 сотиқ иборат аст, яъне ки 2 сотиқай. Як хонаш аллакай тайёрай барои зиндагӣ кардан. Марҳамат бародаро, аз дар Ҳисораи хона, мақсад Шарора гуфтем хитон Уртабуз, иҷа подписчико тамошо доранд. Хости шумоай. Маъқултон боша желанитона бибинед. Инак ба эълони чорумон мегзарем бародаре ки минути тамошо кестай. Хонаи фурӯшӣ дар Бохтар, 4 комнатагаи бародарҷон, 5 сотиқай. Акаман 265 000 сомонӣ мега.
خانه خیر ремонтш нормале, бад нестае, ҳавлиш стяжка нестае. дарахтҳои мевадиҳандам дора ҳамҷада. рақамаш охираш 89 14 ба 00 655 сар мешава. 89 14 ҳама ватсап дора, ҳам дастӣ. ош вапше парчовкая бардоро, мақсад замини корам, яъне ки замини обдор. ҳамин рақамашта ҳам ватсап, ҳам дастӣ. хона срочно фурӯшия мега, ҳама шароитош 100%, яъне ки ба баҳои 5. лаби об мега тобания, термекс қатӣ, мақсад каштегай, чоткай. як калидор дора, дар трезои замонавӣ. ина марҳамат, ишам желани шумоҳай. бибинед. эълони панҷумон дӯстон. эълони панҷумон чие? эълони панҷумон хонаи фурӯшӣ дар иёвонае. деҳаи тутблоқи нав. як комнатагайро сигаб, 5 сотиқ замин. заминшам калони ёкин. акамон 270 000 мега. заминиш корам, яъне ки дарахтҳои мевадиҳандам дора, мақсад ватсапашта бибинед. нахто 934 16 53 59. ҳам ватсап дора, ҳам дастиша, метавонед ки шумо муроҷиат кунед. дар ноҳияи ёвонаи хона, тутблоқи нав, 4,5 сотиқ замин. временка дора мега, ремонка ага, мақсад метавонед ки бренд хонаро бибинед. агар маъқултон бошад дӯстон, муомилаи хуб кунед, иншоалло ки арзон мекунам мета. инак ба эълони шашми имрӯзамон мегзарем бардорҷонои ман. эълони шашмон хонаи фурӯшӣ дар ваҳдатай, деҳаи Чаманзор. ниё ки чӣ хел номаш шуд, Чаманзор. 3 комнатагай, 6 сотиқай. акамон нархи ира 219 000 сомонӣ, 1000 сумкам 220 000 мега. рақамош ҳастам инҷа 88 90, ҳам ватсап, ҳам дастӣ. 488 қад сар мешава, ҳам ватсап, ҳам дастӣ. продаётся дом мега, шаҳри нав, деҳаи Чаманзор. яъне ки деҳаи Чаманзор, гурхурда, ҳам хеле ҷо будаста бардоро. об ва светаш ҳастай. 2 хонай, 1 кухни, 1 та меҳмонхона дора, ҳамом ва калидор. евромонтаж ки агар ростигап, кришаш минвата дора. кришаш минвата дора. состоянияш хубай хонара, бад нестай. мақсад 100%, ҳама сифатош нормале. алиш ба квартира меша мега. вариантора бо нигоҳ мекунем. мақсад хеле мешавада, вариантҳои алишам дорад. эълони ҳафтумонда мегзарем акбардаро. эълони ҳафтумон чие? эълони ҳафтумон хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи восе. ин хона як хонаи ҳастае ки мақсад мерай, ҳамин чизи шората мерай, мегири, зиндагӣ кардан мегири бардор. дар ноҳияи восе, деҳаи Шобика. агар ки аз Кулобу восе боше, шумо мефаҳмед инҷора. 3 комнатагай, 6 сотиқа бардоро. нархша акамон 250 000 сомонӣ мега. 4 тарафаш девораш маҳкам кага, хишру чотка. дарахтҳои мевадиҳандам дора, замини корам хишру, метавонед ки ягон чиз бикори боз. рақамош 985 42 42 48. ҳам ватсап дора, ҳам дастӣ. хонаи фурӯшӣ дар райони восе, деҳаи Шобика, 6 сотиқ замин, 3 дархона, 1 калидор, кухни. инҷа меҳмонхона шуниден. кухни, тандурхона, баня, езмхона. об даруни хонада ҳастаи доимӣ меояд мега. фақат харидорои конкретни боша мега, занг бизана. мактаби масҷиди беморхона ҳамун тарафода ҳастай. хулас аз мактабу чӣ азоб намекашем. дар Шобикаи дӯстон, дар ноҳияи восе, агар ки маъқултон боша, 250 000 сомонӣ пашти мега, 248 000. боз муомила дора. ҳавлиёш стяжка каги, ремонти замонави қатӣ. инак эълони ҳаштумонда мегзарем. эълони ҳаштумон боз видео кагем, яъне ёкин. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, ноҳияи Шоҳмансур, пеши парки Победадай. 3 дархонаи, 3 сотиқ замин. нархша акамон 250 000 сомонӣ мега. боз муомила. рақамаш охир 66 60 ва 985 05 сар мешава. мақсад намхе ҳолат, намхе состояние. дӯстони азиз, боз муомила дора. ина марҳамат, видеоро бо худтон тамошо кунед. желанитона бабурен. мақсад
якада ҳатман аз номи канали ман занг бизанем. хонанам хеле ҳолат дай намхои састаин дай. хай ки шаҳри душанбе бардоро у тарафода хона қиматтар мешава назар ба дига ҷо бо дар назди парки памида будааст. инак ба эълони наҳамон мегзарем ака. эълони наҳамон чайхонаи фурӯшӣ дар шаҳри Кӯлоб мекунем. чармгари поён дай дӯстон дида бошед агар навид дар поёни вокзали Кӯлоба бардоро 3 комнатагаи 3 сотиғи замин ҳавлиёш стяжка шапкаги мақсад чутка нормали барои зиндагӣ кардан мешавад. рақамаш охираш 8303 ба 91854 сар мешавад. ҳам ватсап дора ҳам дасти нёки хонааш нормально ремонташ чутка барои зиндагӣ кардан қуллаи ростига маъқули дили хидмам ҳаст. 185000 сомони пашти шаҳр дай поёни нави вокзали Кӯлоб. дар поёни вокзали Кӯлоб қарор дора ремонти хона яъне ки нормалия об дар ҳоли ҳаст яъне ки свет пастаяния харидори конкрет боша мега занг бизана боз муомила мекунем иншоалло бабинед желаянтона. дӯстони азиз подписчикони муҳтарам кам кам поддержка кунен ака хеле намешавад. як донаи лайкчаи бесплатнира зада мегирен агар аз дастон биёяд. инак эълони даҳамон ба эълони даҳами имзон мегзарем. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Хӯросон чӣ хеле ки гуфта будам 2 комнатагаи вообще сотиқш калони бадай бардоро 17 сотиқ замин нархаш 160000 сомонӣ мега рақамаш охираш 0590 ҳам ватсап дора ҳам дастӣ қарор дорад дар деҳаи бандар ҷамоати қизилқалъа мега дорои 17 сотиқ замин 2 дархона кухни баня дегдонхона овилхона ҳамаш хулас ҳастай иҷа барои чородории беҳад хуба бардоро замини калон яъне ки зиндагии хуб мегзарад тарафта. ина марҳамат 2 комнатагай 17 сотиқ заминай мекори ришқа бародар мебанди 3 табақара фурӯхтан мегирӣ. ина марҳамат дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам агар шумо желани дошта бошед ҳатман як акода ки ман ҳамин хонаҳоро мондам аз номи канали ман занг бизанед иншоаллоҳ ки бо шумо дар ягон сум арзон мекунам мета хонаҳои намхе ҳолат намхе саста яъни дар мехонам иҷаш бад нест. дӯстони азиз ва подписчикони муҳтарам ва касоне ки нав омадаген фаромӯш накунед як донаи лайкча бесума дами рақамҳои мо мисли ҳамин инсона агар шумо хона доред мошин ёки замин фарқ надора ба мо дар ватсап банависонед. ватсап телеграм имо ҳаст мо иншоалло кори шуморо буд мекунем. ташаккур ки ту ҳамин дам бо мо будем бардори азиз дастгирӣ кардистен дастгирӣ карден аз шумо 100% миннатдор. то наворҳои оянда худованд ёр мадодгортон боша панотон ба худо.